ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акай бобоҷон 88. муроҷиати ма ба шумо ин аст ки санаи 16 рӯзи гузашта ҷияни мо аз Санкт Петербург аз квартира пӯшоку парашро гирифта биромада нопадид шудааст ва номерои телефони худро хомӯш кардааст ва чи сайти интернете ки бо худ дошт сайтҳои интернетии худро удалид кардааст. мо 2 сутка мешавад ки ҳарчанде ки ҷустуҷӯ мекунем пайдо накардем ва дар мо ҳам ягон хату хабарам нарасидааст. ва дар полисияи Санкт Петербург ҳам муроҷиат кардан, муроҷиати моро қабул накарданд. то чунин шарт додан ки то 72 соати корӣ ки нагзарад ҳарчи ҷинояте ки бошад мо қабул карда наметонем. барои ҳамин акай бобоҷон 88 муроҷиати мо ба шумо ин аст ки як видео кунен дар саҳифаи интернетии худ бигзоред то ки паделиса шавад ва бародарое ки мебинанд мешиносанд медонанд номерои телефони худро мегузорем дар мо дар тамос бибироянд. аллоҳ аз шумо розӣ бошад акай бобоҷон 88 барои хизматҳои некатон. салом дӯстони азиз, шаб бахайр. диде ки ака гап зад нисбати ҷиянаш. акай муҳсин дар куҷое ҳастӣ биё, то падар нашавӣ ба қадри падар намерасӣ. хоҳиш мекунам бачаҳои ёш, бачаҳои муҳтарам, бародарои азиз, худованд ҳифзтон куна, худо ҳамаи моро ба роҳи рост ҳидоят куна. ман дар оқиби ягон чи намезанам, бо бигӯен реклама айрӯи истифода бурда рекламаҳои худшо мекунам. дӯстони меҳрубон, нигаҳ кунед, канал сохтан ҳама месоза, аммо канала чӣ мегӯянд назорат кардан, управлят кардан, дар роҳи худо истифода бурдан ё ки ягон роҳ, ин кори ҳар касам нест. канали хидмай барои канала сохтан аз падар, аз аҳли байт, аз ҳама ман аввалшда гап шунидам. аввалаш худованд ки ҳамин канал сабаб шид ман чӣ бигӯм ба дастгирии худованд ва дастгирии шумо ман ба ҳаҷ рафтам омадам, ҳоҷӣ шидем. дӯстони меҳрубон, канали хидмай се бихоҳам мегузорам, аммо аз шумо хоҳиш мекунам ки гапи қабеҳ нанависед. ҳамё сабаб мешаванд ки номаи аъмолҳои мо ҷазир шаванд. хоҳиш мекунам ҳамин видео дрози бад нашавад, паҳнаш кунед то ҳамин додарак ёфт шавад. муҳсин бародари азиз, охир шуморо чӣ дар зада, чӣ бало зада ки ҳамчунин мекунед, номеротонро мекушед, баъд зора мекунад илтимос видеоро удалид. ман видеоро удалид наметонам, ҳамин қадар бигӯм ки видео ягон кас удалид намешавад. яъне ки хоҳиш мекунӣ, гум мешаванд, чӣ кор мекунанд, мепарсон ба хотири худо, аз шумо баъд рӯз баъд мега ки биги удалид намешавад, барое ки ютуб залал мебинад, яъне ки канали ман залал мебинад. ман мепартомаш, ютуб ба ман ҳақ ҷидо мекарай, канал ма обод мекарай, бо мегирам удалид чӣ мекунам. яъне ки ба он хотир ҳаракат кунед ки ба пеши хеш тавор то бар бигардед. дӯстони меҳрубон, додарои азиз, чӣ дар задаи шуморо? ҳам давлати ҷанг рафта ҳастаи нумуша бисёр нагирем, бисёр бачаҳо дар ҳамон ҷаанд. ман на дар мақомот кор мекунам, на юристам, на адвокатам. аз канали ҳамин деҳқонӣ худмонро кушодагием. бобоҷон номай 88 таваллуд май. ман ба хотири худо ҳамя гузоштагиам мехоҳам кӯмак кунам. манам ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон я саҳмек дошта бошам, саҳме бигузорам барои халқи мусалмони худам, барои халқи худам. ба ҳам хотир дӯстон азиз, кадме сухан дорӣ ай пеш ҳамин замзам маркет ҳамиҷо даем, иншоалло дар хизматем, мерем миёем тарафи Смоленск. гап хабари зиёдӣ дар кор нест, мо ҳама мусалмонем. аз барои худо видеоро даст гибинем то додарак пайдо шад. ина рақамош дар рӯи экран ай хеш тавораш. иншоалло хеле бародаро хоҳаро ёфт шидан. ак ман дигар бора гуфта наметонам ки ин бачаш суратша бимонам, ин аста ёфт шид нанашид. ба сабабҳои гуногун гум мешаванд, ёфт мешаванд. додарои азиз, фикри падару модарак кунед. ассалому алайкум.